Ассалому алейкум, подписчикои азиз. Ҳама каса хубе назен. Подписчико анам хеле тройкои фасона грандиозни акса кадагиан 180 сомон будагай, ҳозир боша 75 сомон шудагай. Доставка низ доран. Метавонед нашоди доставка дар WhatsApp нависен. Тройка майка халат мешавад духтаро, топик ва шортик ҳастай 75 сомон. Доставка ҳам ҳастай. Метавонед дар рақамои рӯи экран буда нависен. Подписчикои азиз, бо ин намо дуэко ҳастай. Майчти материалшон ҳам хушро размер катия ML 1XL то 2XL размер ҳастай. Мақсад размерои калон то 56 пешакора мешавад. Нархи пешина 200 сомон, нархи ҳозира бошад тахфиф шудаги 130 сомонай. Чанд расветка дора? 6-7 расветка дора. Агар ки дар навор упаковка да хушро намодаги боша, шумо WhatsApp-шон да нависен, отдельный сурат непартоян. 130 сомон гуфтем, размеро ҳаст. Суруға бозори Корвон, аз тарафи Тило бозор, даҳум дарвоза, подвал, сеюм қатор. Касе да суруға нафаҳмай, ё ин ки доставка дар кор боша, WhatsApp-чон да нависен. Ҳам хушрои качествоваш бия чай наздик нишончиён. Ина материалошон майчиняй духтаро. Ахи материалош мягкий, хушру гарма какан. Духтарои хушрӯи ман нигоҳ кунед, майка шортика 35 сомон, ай 2 сола то 10 сола размер ҳастай, набинен. Аҷибот хушрӯан. Наметонем барои кӯдако бахарен. духтарои хушрӯи ман нигоҳ кунед, чӣ хел пижамои хушрӯай 280 300 ҳар хеле да ҳар ҷо дариҷаи хуши 200 сомон буд. ҳозир аксия кати 75 сомон двойкара кадагиан. Ина сери дора, розви дора. Баъд тройкаш духтаро топик дора, брюк дорад, курта дорад. 80 сомон, размеро ML 1XL, сета размер дора. Айно низ доставка ҳастай. Ман рақамои савдогар дар экран мондам. Метавонед нашоти доставка дар WhatsApp-шо нависен. Ва духтаро хушруги тройкора бинен 250 сомон будагай, ҳозир боша аксия кати 90 сомон шудагай. Размерои калонай 50 то баъзе 56 пушакора мешавад. Чизе ки дар рӯи дар модел дидаисен, дар даруни упаковкашам ҳамин моделай ҳам хушрӯи качествоваш зурай. Фирмаи Дженикай турецкай 90 сомон аксия кати. Касе доставка мехоҳад, метавонед дар рақамои рӯи экран буда нависен. духтаракои хушрӯ нигоҳ кунед, чӣ хел тройкои фасон грандиозни аксия бозори Корвон, даҳум дарвоза, сеюм қатор. Тройко духтаро нархи пешинашон 230 сомон будагай, ҳозир боша аксия кати 130 сомон шудагай. Доставка ҳам ҳастай. И хушрӯгира бинен. Аксияра бераҳмаш. Ана аруси пижама ҳастай. Бе арусу ба арус пӯшидан метавонад, лекин хай сафеда бисёртар арусако мегиранд. Беҳад хушрӯ. Ина сирхи тёми бардови. Чанд намуд розивиё ҳастай. Бо кадомаш дар видео хушрӯ наомад, метавонем дар рақамои савдогар нависен. Бо шумода отдельный сурат непарта. Ни кабути электрик шабин чӣ хел необычный аҷоибот хушрӯя.